ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд машинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо ночунин машинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамад шумо метавонед ки сурат маълумотча дар рақамҳои ватсапи экранмада рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин рӯй карда, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, Opel Hatchback 139 зур бо нархи арзон срочна 139 зуршам ҳастае. ҳастаи великои фурӯшӣ ҳамаи намуд размер дастафкаш кати нархҳои арзон. ҳастаи Daewoo Tico бо нархи арзон. ҳастаи Toyota Mark II бо нархи арзон. ҳастаи Opel Astra бо нархи арзон. Daewoo Nexi бо нархи арзон. Hyundai Avanta бо нархи арзон. ҳастаи Toyota Corolla D бо нархи арзон. ҳастаи Opel Duty дӯстони азиз сотка ва прайсҳо бо нархи арзон ҳастаем. ва ҳастаи боатага ҳастаи Toyota Corolla D ҳастае ки караваниш дӯстони азиз, якта Corolla D седан, якта ҳастаи Corolla караваниш ҳаст дӯстони азиз. ва ҳастаи Opel Caravan ҳам ҳастае ва Opel Vectra ҳастае, мошини акселератораи Россия ҳам ҳастае ва курси имза 127 сомон навор ҳастаем. марамад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунем, мо ба шумо тавсия метавонем. ин ҳами акара ки пересечения граница чанд қарина оптикоӣ доранд ва чанд намуд комфортҳои мошин доранд ки кадомиша худтон интихоб кунед. шуморо аз территорияи Москва мақсад гирифта соқ саломат ба сарҳади Қазоқистон бурда меорам. мошинашон мошинои замонави дӯстони азиз, кондитсионердор ва мақсад ки опити корирам доранд. чанд намуд мошин доранд ки худтон кадомиша интихоб кунед ва барои одамое ки комплект мераванд 7 одамам дорад ва мошиное ки мисол барои 4 одамам дорад. мошинашон мошини комфортни чанд намуд версия кадомиша худтон интихоб кунед. дӯстони азиз, ин ҳами акар номерош мондаги ҳаст, кадомида ки дар кор ҳаст, пересечения граница ба шумо тавсия метавонем, метавонед ки маълумоти пурраша гирем. мақсад ки соқу саломат мебарем меорем. дӯстони азиз, ҳар рӯз мақсад ки рейс дорам. марамад касоне ки мисол пересечения граница мегиранд, ба шумо тавсия метавонед ки занг занед. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузифи хэтчбек беҳтарин ҳолат срочна. соли барои 1697 фасие ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.616 дӯстона 1.616 қабрға мошин моторш мощный бада 1.616 қабрға меган дӯстона аҳмада мотори беҳтарин ва коробкаш инчунин автомат мошин беҳтарин ҳолат дар дӯстона ҳамаша бози фаҳмода мегем. мошин ҳам кондитсионер дорад, кондитсионерш ҳам кор мекунад, ҳам бо люкам дорад, электропакет дорад дӯстона. документош ҳуҷҷат танировка то 26 январи 2026 дӯстона, яъне ки то моҳи январи 2026 танировка ҳуҷҷат дорад. утлам кардаги дӯстони азиз, коробка автомат, мотор қабрға аҳмад мотори беҳтарин. хоб дӯстони азиз, хадавоиш кадаги ҳастай, кондитсионерш кор мекунад, 4 та балон пачка ҳастай, ягон камбуна мошинча беҳтарин ҳолат. ҳам кондитсионер, ҳам люк, ҳам мотор, ҳам танировка ҳамаш нав. нархи мошина мега 55 та мегем, бисёр не камтар арзон мегад мекунем. мошина ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри дӯстона. 4 та дискаҳои рамашка ва светои бришампа, ягон сарапина надорад. 55 та камтар муомила мешавад. мошин ҳама чиша хайр тайёр кардаган мошин зури бадае. дӯстони азиз, рақамҳои телефоншон ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. шахсоне ки мехаред занг занед, маълумоти пурра ва аниқша аз ҳамин рақамҳо гиред. фақат конкретна харидор даҳад. харидори аниқта бо муомила мешавад. марамад занг занед. ва одамое ки ҳамхари мошинои фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, ягон техникаҳо, компания хоҳем ки реклама кардам, дар рақамҳои болобуда 20 та WhatsApp, имо, Telegram ҳаст. чизе ки барои фурӯшӣ бошад, рӯй кунед, мо реклама ва фурӯшта мегузорем. мегзарем ба дим великои фурӯшӣ. дӯстони азиз, великои фурӯшӣ ҳастае ки ай каре омадаги ҳастае. великое ки ай хурд то калонам велик ҳаст дӯстона, яъне ки барои ай хурдо то калонара велик ҳастае. ин велико дӯстони азиз мақсад беова не ки 139 зуран аз каре омадаги ҳаст, дастафкашам доранд агар ки шумо хоҳед. дӯстони азиз, нархҳошон ҳар як кадомашон дар рӯи экран навистаги ҳастае, ҳар як кадом дар рӯи болои ҳамон велик нархҳошон навистаги ҳастае. размерҳои майда, миёна, калонош ҳамаи намуд дӯстони азиз ҳастае. дар они Тоҷикистон дастафка доранд великои корейский аз Корея омадагиа. и чун қарор дорад агар шумо рафта аз пеш бинед дар шаҳри Душанбе 7 километр дӯстони азиз. ин ҳами рақамҳои мегафони софини ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp, Telegram ҳам мақсад пайваст доранд. чӣ хеле гуфтум? велико аз кӯдакои хурд то великои калона ёфт мешавад. марамад нархҳоша бинед, бо ягон айноми канали мо гап занем, скидка мекунам ва дӯстони азиз, дар WhatsApp ё ки дар номерошон занг занем.
دوستان عزیز باز یک کمپانی دیگه هست که برای شما اعلان میکنه بعد با نوارد ماشینا میگذاریم کمپانی گروزاپروس که هست که برای شما را از تریتوریای مسکو به سمت تاجیکستان وارد میرسونن که уже چند ساله تجربه کاری دارن گروزاپروس که اکی نوزیم هست که برای شما را از تریتوریای مسکو جمع کرده به سمت تاجیکستان میورن کدومی که 800 کیلو بالا بار داره دوستان عزیز خودشون اومده از جای زیستان مقصد که میگیرم هر چوری رقمشون در واتساپ داره هر چوری رقمشو کار میکنند انا که دستافکا با کدوم تریتوریا میشود شهر دوشنبه دوستان طرف ریگر شهرینا حصار مقصد فیض آباد رودکی وحدت بختر کاخدوبه قمسنگیر طرف مسکوسکی دستافکا دارم دوستان عزیز خیلی تجربه چند ساله کار دارم دوستان عزیز برای ادامه سطح دوستگی بر خودشون اومده میگیرن اگر کسی که کم داره خیلی دوشنبه اختار میبریم دوستان از کسی که مثال مقصد گروزاپروس در کار باشه در رقمش موندگی میتونه زنگ زنی معلومات پرش با گیریم میگذاریم بعد سه ماشین فروشی هست دوستان که سروشنا تویوتا کارولا در کوزیفی کاروان سروشنا سال 2004 سال است که سوژ فروش گاز بنزین موتور 8 لیتر коробка автомат ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد دوستان عزیز ماشین میگه حجت اوتول تنیروفکا دارد دوستان عزیز коробка мотор мегад دوستان عزیز سوزای خدوایش هم سوز مسئلهش هم علیش کردگی پلوسی اکلیماتر و بالونش هم میگد مقصد که سوزای ماشین میگد به کم بودیم 7 لیتر میگد راسخود دارد دوستان عزیز موتور جگه 8 خب نرخ ماشین میگه 70 تا میگیم بو خای یگون سو معامله میکنه ماشین این حال قرار داره در شهر دوشنبه دوستان عزیز بو رفته از پیش بینید و کم بودی همش ای پیش مرحمت گیرید کارولای 2004 سال سفید مقصد که کاروانی شه شخصایی که میخرین مرحمت زنگ زنید و آدمایی که در نواری ما اگر ماشین معقولی که نیفته باشه نیو نگره کی در کامنتر ما نوشته که چه مارکه ماشین در کلاس تو چند صبح از کجا باشه ما در ویدیو دا ماشین گفتگیتون پیشکشتون میکنیم میگذاریم با چهار ماشین فروشی نوبتی است دوستان خوندای اوانتا سال 2008 سال است که سوژ فروش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробка автомат ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد دوستان از ماشین هم خیلی سفیدای سیاه نشد مقصد که حجت چوش یگان چی گفتگی نیست کدومی که میخره بو میتونن که همه پرسیده گیره نرخ ماشین میگه 69000 میگیم بو کمتر میگه ارزان میکنه ماشین این حال قرار داره در شهر دوشنبه دوستان عزیز ماشین میگه همه نوارتاش میگه کار میکنه خب رقم مگافونی صاحبشون هست دوستان عزیز شخصانی که در کار هست بسیاری با تکرار میکنیم میتونه که زنگ زنید ماشین تا قسمی خوله میگه علیش نمیشه مرمت زنگ زنید میگذاریم با پنجم ماشین فروشی نوبتی است دوستان اوپل وکترا آ سال 2019 است که سوژ فروش گاز بنزین موتور 8 لیتر коробкаш механикаи ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد ماشین میگه سوزای سروچنا فروشی نرخ ماشین میگه 15000 میگیم با یگون سو معامله میکنیم ماشین این حال قرار داره در شهر بخارا دوستان عزیز راست که ماشین که چه راسخ داره چه کبودی نشان نفته فقط میتونیم که زنگ زده پرسیدیم که ماشین از پیش رفته بینیم 94 سال اوپل وکترا آ 15000 دوستان عزیز در شهر بخارا معامله دارد چخاله که در کامنتر شما خوش کردن که اوپل وکترا دوستان عزیز نم خیلی مقصد مشکل افتاده ما فقط برای شما جدا پیشکش کردیم میگذاریم با ششم ماشین فروشی نوبتی است دوستان اوپل استرا اف در کوزیفی کاروان سروچنا سال 2019 است که سوژ فروش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробка مکانیکای ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد دوستان از حجت ماشین میگه بودجه است ماشین خیلی کمتر کاسمتیک کار دارد نرخ ماشین 18000 سوم دوستان عزیز خیلی بو ارزون میگه میشود 18000 سوم اوپل کاروان 94 سال 18000 معامله سوداش در رازی کپوتی ماشین این ماشین قرار دارد در نوعیه دنگره دوستان عزیز خیلی لطف که معلومات ماشین کمتر هستن شخصانی که میخرین مرحمت زنگ زنید آدمایی که ماشین فروشی دارین خونه زمین کوارتیر یگو چیزی فروشی برای اقامت کردن در رقم‌های واتساپ ما بالا بوده 20 بیت که ما اقامت میکنیم لایک از این اول توضیحش تماشا کنید میگذاریم با هفتم ماشین فروشی نوبتی است دایو نکسی سویتوی سفید سروچنا سال 2019 است که سوژ فروش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробка مکانیکای ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد دوستان از این ماشین چه میگه سوز بالونش میگه سوز خداوی میگه نو کردگی موتور میگه دوستان عزیز دود میگه نمیکند و حجت میگه سالونا دارد утилизация کردگی نرخ ماشین میگه 12000 سوم است با یگون چی میگه سودا و معامله میکنیم این ماشین قرار دارد در ناحیه جلالدین بلخی رو میگه که ناحیه جلالدین بلخی ده
12000 бо ягон чи муомила мешавад. То қад суми хӯлия мега алиш намешавад. Шахсоне ки харидора ки бошен омода мегӯяд мошина аз пеш бинем. Марҳамат, дигар маълумоти пуррасони азиз аз рақамҳои поёнбуда. Касоне ки боз мегӯям дар навор агар мошини маъқулиша ки наёфт дар комментар нависед ки чӣ маркаи мошин дар кор ҳастед, мо гуфтагии шумо мошинро ҷудо карда пешкаш мекунем. Лайк казанед, наворро то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Opel Vectra B дути. Соли 26-2000 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, мотори 8 литре, коробкаш механикаи мошинека дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Агар мошина касе успед кард мегӯяд, накард ҳечи савдо мешавад уже. дӯстон аз ин мошинча мегӯяд чоткаи баъда гази ёрад 4 дорад, 7 моҳи дигар танировка дорад. Нашод ҳуҷҷатро нагуфтиянд. Нархи мошин 36500 сомон. Намехе соҳибшон мондиянд срочно мегӯяд сум дар касе ки успед кард. Ин мошина уже айдина мақсад ки фурӯшта дар чанд ҷо мондан соҳибшон, мо ҳам мондем дӯстон азиз. Нархи мошини 36500 камтар арзон мешавад. Мошин дар шаҳри Душанбе касе ки успед кард мегира, накард уже мегира. дӯстон азиз, то қад суми хӯлия мега беҳуда нороҳат накунед. Мошин мега нарх шуда арзанда. Мошин дар Душанбе. Шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед. Мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае Toyota Mark D. Соли 26-1997 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, мотораш 2 литре, коробкаш автоматае. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд ҳама ҷош мегӯяд 100%, хай ду ҷош кори мелечовка дорад, яъне ки берунаш камтар ду ҷош мақсад кор дорад. хоб дӯстон аз нархи мошина 13000 сомон мондиянд соҳибшон. Бо ҳақиқати худшон гап мезанед. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳими Ҷомеӣ. дӯстон азиз, нашод мотор коробка ягон чиз гуфтагӣ нест, фақат беруна дар сурат маълум ки кор дорад. Мошин то қад суми хӯлия мега срочно сум дар кор. марҳамат, шахсоне ки мехаред дар Абдураҳими Ҷомеӣ рақамҳои шумодаги 13000 бо савдо мешавад. даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочная Opel Astra J дар кузови седаниш. соли 26-1999 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, мотори 6 литре, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор. дӯстон аз моториш 16 будаи мошина. хоб мошин дӯстон азиз утилизатсия мегӯяд дорад, фақат ҳуҷҷатҳош дӯстон азиз буд шудаги аст, электропакет ва дигар чиҳои лозимӣ. Газ бензинша кор мекунад, мотор соз утил дорад, фақат ҳуҷҷаташ буд шудаги. хоб нархи мошин 37000 сомон ҳастае. бо ягон чи муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. 37 мақсад ки бо рафта мошина аз пеш бинем. росте ки ҳамин қадр маълумот буд ба шумо расондем. дигар шахтон гирен марҳамат. дӯстон азиз, агар шумо дар мошини фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан, мо реклама карда фурӯшта мемонем. марҳамат, рақамҳо барои реклама кардан дар болои видео аста 20 чизе ки аста барои фурӯшӣ сураташро рӯй мо реклама фурӯшта мемонем. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Toyota Corolla D светои навхели сиёҳ. соли 26-2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, мотори 6 литре, коробкаш автоматаи мошин мека дар ҳолати хубе. дӯстон аз ин мошина нархш арзон мондаги ҳастае. барои ҳамин ира коробка ва автомақсад ки моториш муҳим аст, ира рафта аз пеш бидоне ки ба телефон пурсем, барои ки ҳеҷ гуфтагӣ нест. ин мошина ҳам коробка мотор соз бошад, хай дигаш ба хайр. нархи мошина мега 65 та мегем бо ягон сумак ҳақиқати худшон гап мезанем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дӯстони азиз. нархи мошин 65 та мақсад ки бо худтон гап мезанем. росте гап маълумоти мошина додагӣ нест соҳибшон, фақат ки срочно мегӯяд фурӯшӣ ҳастае. ина рақамҳои телефони соҳибшон дар поёни видео мондаги ҳастае. ба кадоми шумо ки дар кор ҳастед марҳамат занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Opel Astra F дар кузови хечбек бо дигар срочно бо нархи арзон. соли 26-1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, мотори 6 литре, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 4 та баллон мегӯяд нав, мотор соз. полнитон азиз моторша мегӯяд нав кардагӣ. хоб документотон азиз буд шудаги ҳастае. то қад суми холӣ мегӯяд тон азиз. нархи мошина мегӯяд 16000 мегӯяд бо арзон мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода. 16000 муомила савдош дар назди капоти мошина. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволҳои иловагӣ боша барои аниқтар кардан дар рақамҳои поёнда занг занед, маълумотша гирем. дӯстон азиз, лайка занед, наворро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Daewoo Tico ҳастае ки бо нархи 5000 сомонӣ.
соли барои 6-1996 сӯишвориш газ бензин моториш 08 литр коробка механикаи мошинега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Аз мошин хай кам кор дорад. Балон мегӯяд 70% мошин хай камтар сарапинав ягон ҷои мақсад варид ягон ҷои пӯсидагӣ опшин бо дорад. Якка бояд агар тикон дорад ки вайш хай нарх қимат агар инаш нархаш ҳамагӣ 5000 сомон. Яъни мошин сайзтани миёна гӯё мешавад ин мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тӯстани азиз. Нархи мошин 5000 сомон, нархи ахирша дигар арзон намешавад. Касоне ки мехарем марҳамат занг занед. Касе ки мошин, хона, замин, квартира чизе дорад барои фурӯши реклама роҳи реклама мекунем. Хоб ин буд навори имрӯзаи мо. То видео нахудам.